салом, хуш омадед ба Душанбе ва ба суҳбати мо. Шумо мисле ки ин бор ҳамчун раҳбалади президент ва мудири кулли Радиои Озодӣ ҷемеи флай ба Душанбе омадед, ба Тоҷикистон сафар кардед. Мешавад ҳамин тавр гуфт? Мешавад гуфт, бале, воқеан як рисолати аҷиб буд ва ба назар гирем ки ҷаноби ҷемеи флай ҳамаги 2 ҳафта пеш ба Прог омад ва корашро амалан шурӯъ кард ва Тоҷикистон нахустин кишваре буд ки вай ҳамчун раҳбари кулли Радиои Озодӣ, Радиои Аврупои Озод ба ин кишвар сафар кард ва ин нишон медиҳад ки аҳамияти Радиои Озодӣ барои раҳбарияти ин идора ва аҳамияти Тоҷикистон, аҳамияти Душанбе, аҳамияти мақомоти Тоҷикистон, мардуми Тоҷикистон, фазои иттилоотии Тоҷикистон барояш хеле муҳим буд. хуб, аз сафари ҷемеи флай ба Тоҷикистон ва дидорҳояш дар ин ҷо мешавад умедворӣ кард ки билохира мушкили аккредитасияи хабарнигорони ин бахш ҳалли худро хоҳад ёфт? аз нигоҳи шахсии ман ба назарам шояд мушкил дар он аст ки шунидани ҳақиқат баъзан гарон аст, баъзан мушкил аст, баъзан талх аст, аммо бояд як чиз донест ки ҳақиқат шояд як бор як каме дард ба шунавандааш мерасонад, аммо табобат мекунад. дурӯғ мисли заҳри асаломез, мисли заҳри ширин аст ки ҳар бор ки одам шунавад роҳат мекунад, масалан хурсанд мешавад, аммо рафта ин чунки бо заҳр омехтааст, кори худашро мекунад ва паёмадҳои хеле нодуруст дорад. ман фикр мекунам рисолати Радиои Озодӣ, ҳамаи шумо кормандон, хабарнигорон дар он аст ки воқеияти мавҷударо баён кунем, воқеияти мавҷударо нишон диҳем, мисли оина, бетарафона, беғаризона, бе ягон мақсадҳои пинҳонӣ, балки он чиз факте ки дар зиндагии мардум имрӯз ҳаст ва ин ҳам ба фоидаи ҳукумат аст, ҳам ба фоидаи мардум аст. барои он ки беҳтар аст ин аст ки ҳама ҳақиқатҳоро донанд, то ин ки як рӯзе пешпо нахӯранд ва нагӯянд ки як одами зинда пайдо нашуд бигӯяд ки ин роҳе ки мо меравем оё ба куҷо аст. ташаккури зиёд. ва Душанберо ин бор чӣ гуна дарёфтед шумо бо шунаванда, хонанда ва бинандаҳои Озодӣ? Аллакай имкон шуд ки суҳбат кунед ва чӣ мегӯянд онҳо назарашон? ман ҳар бор Душанбе биёям мисли ин ки мешукуфам, шод мешавам, барои ин ки шаҳри ҷавониҳои ман аст. хотирҳои зиёд аз Душанбе ҳамеша бо ман ҳастанд. дар дурӣ аз ватан, ҳатто дар хобҳои шаб дар кӯчаҳои Душанбе қадам мезанам. албатта ин як масъала аст, вале мебинам ки на танҳо шаҳр аз лиҳози меъморӣ тағйир мекунад, ҳаёти мардум дар ҳоли тағйир аст, мисли як давраи гузариш идома дорад ва бисёр меъёрҳои аҷибу ҷолибе ки масалан мо онҳоро меъёрҳои ғарбӣ мегӯем ё ки меъёрҳои аврупоӣ мегӯем ё меъёрҳои ҷаҳонӣ мегӯем, дар ҳаёти мардум ҳарчи бештар мақом пайдо мекунанд, ҷо мешаванд ва озодии сухан, озодии матбуот ҳам яке аз ҳамин падидаҳое аст ки масалан кишварҳои дигарро ба рушду ба шукуфоӣ расонад, кишварҳои аврупоиро аз ҷумла. аз ин хотир ман хеле умедворам ки ҳамкории мо бо мақомоти Тоҷикистон ба шакли хеле беҳтар аз он ки ҳоло ҳаст идома мекунад. мушкили ҳамкории мо дар масъалаи гирифтани эътиборномаи кор ҳал мешавад ва ба ин хеле умедвор ҳастем ва мо ҳам ман ва ҳам ҷаноби флай ба мақомоти Тоҷикистон гуфтем ки агар дар гузоришҳои мо, дар кори мо мушкиле ҳаст, хатое ҳаст, иштибоҳе ҳаст, мо ҳамеша омодаем хатои худро ислоҳ кунем. мо албатта ҳамеша кӯшиш мекунем ҳеҷ гуна хато надошта бошем, ба хотир ин ки ҳамчун як расонаи байнулмилалӣ, як расонаи ягона расонаи тоҷикӣ ки сатҳи ҷаҳонӣ мо ҳастем ва медонем ки аз ҳама тараф чашмо ба сӯи мо аст ва медонем ки мо ҳаққи иштибоҳ кардан надорем, мо ҳаққи ғалат кардан надорем. аз ин хотир тамоми кӯшиш, аммо кор бе иштибоҳ, бе камбудӣ намешавад ва гуфтем ки агар дар кори мо камбудӣ дида мешавад, дар кори мо заъфе дида мешавад, ҳамчун ҳамкор, ҳамчун коршарик ба мо бигӯянд ки ин коратон масалан иштибоҳ дорад, ин коратон хуб аст. аз ҷумла дар суҳбатҳо гуфтанд ки мо гӯё аз муваффақиятҳо намегӯем, мо ҳамеша мегӯем. беҳтарин гузориш дар сатҳи ҷаҳонӣ дар бораи
افتتاح روغن گزارش رادیو آزادی بود و خوبیش این بود که به چندین زبان‌های جهان ترجمه شد، در تمام جهان پخش شد و من امیدوارم و من آرزو دارم که روز 9 سپتامبر در افتتاح چرخه دوم روغن ما شرکت داشته باشیم و همین گونه یک گزارش هم به زبان تاجیکی، هم به زبان انگلیسی، هم به زبان روسی آماده کنیم و به جهان پخش کنیم. یعنی اون که میگن که گویا ما فقط از مشکلات می‌نویسیم، این درست نیست. ما بازم میگم که ما یک آینه هستیم که میخوایم تاجیکستان در این آینه همان گونه‌ای که هست خودش رو ببینه. تشکر زیاد برای صحبت جالب و پرمحتوا.